салом дӯстон, айни замон дар зарни сор қарор дорем. ноҳияи Сино, аз ин тараф 102 микрорайон, аз ин тараф бошад сафоратхонаи Амрико ва сафоратхонаи Узбекистон. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Манамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. дар ин тараф бисёри бад гап намезанем, рафтем. дар нуҳум ошона қарор дорем дӯстони азиз. дар бино дута лифт мешавад, ҷои дута лифт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. як хонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар нуҳум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. хоначхеле ки мебинед бе таъмир аст. трезаҳояш тарафи рӯи калонро нигоҳ мекунад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шуруъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад. прихожая дӯстони азиз, ҷои ивазкунии пойафзол, роҳрав аст. дар ин ҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. аҳамияти ин дӯстони азиз ки дар хона монтажи барқ кардагӣ. ин ҳаммом мебошад. дар ин ҷо ҳоҷатхона. дар ин ҷо бошад ошхона дӯстони азиз. дар хона якта треза аст. дар ин ҷо ошхона метавонед трезаи байни ҳуҷрагӣ гузоред. дар ин ҷо ҳамаи хона бо ғишти пухта сохта шудааст ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. як хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар нуҳум ошонаи бинои навастройка. ин трубҳои отопление мебошад дӯстони азиз. дар бино албатта ки отопление мешавад баъд аз буд шудани таъмири бино, чунки бино аллакай бардоштагиан каме корҳои таъмири мондагӣ тамом дӯстони азиз. чихеле ки мебинед аз трезаҳои хона роҳи калонро дида мешаваду тарафи 102 микрорайонро. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, беморхонаҳо, беморхонаи инфексионӣ, беморхонаи маркази тибби шаҳрӣ рақами 14, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. аз ҷиҳати инфраструктура бениҳоят як минтақаи хуб аст. нархи хона бошад 390 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали Дом Тиҷоӣ. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, як хонага 44 метри квадратӣ, нуҳум ошона, доми 15 этажа. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷоӣ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.